ҳамада ассалому алайкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хуш омадед бардораи азиз ба канали мо. Зинда сарбаланд боша бардораи азиз, канали моро дастгирӣ мекунед. имрӯз биромадем як тов бихӯрем. Айда камтар поён омадем бардораи азиз. Қарор дорем дар боғи Зокир меган ови осиёбо. Ай боло мея, боло ҳама при барфай. Нечхеде ки мебинӣ. Дар мо наконец-то баҳор шид. Наконец-то ҳама алаф барф рафта, алаф сабз шид. ин чизе ки мебинем бардораи азиз, бодамай. Бодам як гил кардагай. Беҳад хуб гил кардааст, ҳаво гарм кард. Имрӯз ҳаво боша аврай. Авр кам тарак. ҳаво аврай. Худо нигоҳ кунед. Ҳамаи ҷо барфаш қариб об шидагай. Я меган ҷамоат. раҳи задагии мардуми диҳаи Сугат.